ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саи мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар Раисвет гуфтагӣ аст, дар лаби роҳда қарор дорад. хоб, маҳсулоти заминашон 10 сотик замин аст ки 3 дар хона, 1 та калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аддел аст ки ремонти хона ремонти нав аст, бо шароитҳои зиндагиш омода ва тайёр аст. боз як дари дигар хона, қатъи ошхона, баня, калидорош қатъи ки фундаментош рехтага аст ки инаш бо аддел аст. хона бо ҳама шароитош муҳайё аст. обсвет дорад, дӯстон азиз, ки срош намега бо нархи арзон мефурӯшем. 135,000 сомон ки боз арзон ва муомилаи хуб дорад. дар дурни хона об аст ва рӯи ҳавлӣ шебен рехтага аст ки ҷои хуб аст, яъне ки барои омода барои зиндагӣ 100%. дӯстон, 135,000 сомонӣ, яъне ки мегӯяд нархшона, боз мегӯяд муомилаи хуб мекунем. дута рақамош аст, ҳар ду рақамошон кор мекунад. марҳамат, метавонед ки дигар маълумот чагар ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёра бардорон. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ, замин, квартира дошта бошед, роя кунед, рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар ҷамоати Ифтихор гуфтагӣ аст, яъне ки деҳаи ПМК 24. ҳамин хел маълумот аст. кадом маълумоте ки нафаҳмидед, худатон занг зада аз худашон як бор дигар пурсем бардорон. хоб, заминашон 5.5 сотик замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки 1 та калидор, веранд, ошхона, баня, дегдонхона ҳамаш ҳаст. хона ремонтош ремонти нормал барои зина карда средни, яъне ки 100% омода ва тайёр. дар наздикии хона мегӯяд магазин мегӯяд, яъне ки 100 метр дур аст, яъне ки хоб балниса ва мактаб мегӯяд 400 метр дур мегӯяд, яъне ки наздик ай. магазин 100 метр дур аст, яъне ки балниса, мактаб, ин чизо як 400 метр амиқа роҳ аст. срочно мегӯяд сум дар кора бо нархи 160,000 сомонӣ мефурӯша. мегӯяд боз мегӯяд савдо ва муомилаам дорад. дӯстони азиз, ки рақамҳои расмиашон аст. рақамҳо мумкин имо ба сабам дошта бошанд. кадомтон мехарен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон тамос гиред, дигар маълумот пурша аз худашон гиред. фақат одамони харидор, муомила ва савдо, ҳуҷҷатҳои хона 100% марҳамат. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар 103 микрорайон гуфтагӣ аст. соҳибшон ки домега лаби роҳ да мега ҷои беҳтарин ки пеши мости 103 да мега. дӯстони азиз, ки ҳама хел маълумот ҳаст. хона бо чизи чораш кати фурӯхта мешавад ки ҳама шароитош муҳайё аст. духонага квартира аст бардорон. дар якум ошона қарор дорад 50 квадрати метр аст ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термиз, диван ва телевизор бо ҳамаи ки стирали машина ҳамаш қоидави ки срош намека мефурӯшем. евроремонти замонавӣ кардагӣ аст. хона тайёра, фақат медорем зиндагӣ мекунем. бо нархи 320,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. мегӯяд дар назди квартира, яъне ки домош мегӯяд кирпичинай, яъне ки доми зур аст, лаби роҳи калон да мегӯяд. соҳибшон марҳамат, кадомтон мехарен, дигар маълумотша аз рақамҳои поёмида гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе мегӯяд. соҳибшон дар райони Фирдавсӣ аст ки гуҷош да нагуфтан. хай кадомтон мехарен, аз худашон аниқ карда мегирен, барои ки райони Фирдавсиам калон ай. дӯстон, маҳсулоти заминашон 3 сотик замин аст ки 2 дар хонаи временкаи дарунош мегӯяд 10 ба 10 аст мегӯяд. даруношон дар инҷа мегӯяд обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки баня, кухни ҳамаш мегӯяд, яъне ки адделна барак ҳаст. даруни хонаҳо мегӯяд калон бардони азиз, ки бо 5 дари дигар хона мегӯяд фундаментам рехтагӣ дорад. ки ду дарош уже тайёра, гирди хона полни худ маҳкам медорем, зиндагӣ мекунем.
با نرخ 275,000 سومانی فروخته می شود که باز میگد سعودو و معاملش در نزدی همین خانه می شود. فقط آدمانی خریدار ده بهوده میگه التماس میگه زنگ نزنه، فقط آدمانی خریدار معامله دارد. مرامت دیگه معلومات از رقم پایین گرفت، فقط لایک فراموش نکنید. کвартира фуруши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, яъне ки автоцентр поёни таксиҳои кулоб пушти яъне ки газпром мешавад, заправкаи газпром ва Корубский яъне ки пушти дарвозаи сеюми корво мешавад. Хай бо аниқ када мегирен. духонага квартира аст бадрон дар дуюм ошуна қарор дорад 46 квадрати метре ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер ҳамаш қоидави квартира ме канализация мегад пайваст кардагиай роҳи калони сентр да мега 150 метр роҳ аст мега ҷош ҷои нақд барои зиндаги кардан 100% мешавад ремонти замонавӣ кардагиай бадрон. با نرخ 266,000 سومانی فروخته می شود که باز میگد سعودو و معاملش در نزد کوارتیرا با تلفن سعودو نمیشد. کدام تو میخرین اول بین کوارتیرا بعد سعودو میشود، یعنی که شهر دوشنبه افتا سنتر یعنی که نرخش با معامله دارد. مرامت دیگه معلومات از رقم پایین گیرین. اگر شما میخواهی کوارتیرا فروشی زمین، ماشین، خانه چیزی که برای فروختن دوست برای نزدیک میتونید که معلومات پروژه قطعی صورتش در نمره ایمو واتساپ روی کنیم و در ویدیو آینده реклама фурӯш дам мене. фақат шумо лайктона фаромӯш накунед, дастгирӣ кардан гиред. агар дӯстони азиз чӣ мошине ки ба хонае ки ба шумо даркор аст албатта найсен пешкаштон мекунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ҳисор аз жилмасиф мега то ҳамин хонара мега 3 километр роҳ аст мега ҷош ҷои назда мега соҳибшум хона ине ки коробка аст, сохтумош нопурай бадром. خب обши заминаш мега 4 сотик замин аст ки 14 хона мега кардагия мега хона коробка, якта калидор, баня, ошхонаш мега ҳамаш яъне ки тайёра мега, фақат болоша мепӯшонен ранг бош катора мехе коро ки хона фақат яъне ки стумош тайёра. гирди хона пои худ маҳкам давроза мега дорад, обош мега 100% мега об дорад ва света мега пастяни ҳастай. срочна мега мефурӯша мега гирди хона бо семулакати пои худ маҳкам май, яъне ки хона нопурай сохтмонаш. бо нархи 140,000 сомони ки дӯстон боз мегад арзон ва муомила дар назди хона мекунем. кадоме ки мехарад срочна мегад сум дар кора хонара мега арзон када мефурӯшем. ва кадоме шумо агар мехе хонаи нимсох нопура агар ки дар кубр дӯстон азиз марамат метавонед ки дар рақамои поёмда занг занед пурра када маълумотоша гирем. фақат лайк мондан фаромӯш накунед. аз шумо немиқа хоҳи шумо ки лайк када мондан гирем чӣ хонае ки дар кора ба шумо дар комментари нависед, мо албатта дар видео оянда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар шаҳраки левакан ки ноҳияи сарбанд мешавад, деҳаи нурафшон мега аз яъне ки қариби сентри ҳамин сарбанд яъне ки районда наздик ае. хоб масоҳати заминашон мега 8 сотик замин аст ки 5 дар хона мега яъне ки 6 дар хона мега, як 3 дар хонаш уже тайёра мега, як 3 дар дига хонаш яъне ки коробка мега деволош уже бардоштага ба семблокати. ошхона, баня ихел чизо мега вермикам дорад, дарахтони мевадиҳанда ҳастай, обсвей дорад, гирди хона полни худ маҳкам, ҳуҷратҳои хона ҳама 100% бо нархи 220,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила дорад ки ҷои нағза мега обсвей мега бе проблема ҳамаш 100% мега хона тайёра барои зиндаги кардан бадрон. ва кадоме шумо агар хонаи замин агар лозим боша марамат рақамошон мондагӣ пурра када дига маълумота гиред, фақат лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, яъне ки кӯчаи Мирали 13 гуфтага аст бадру. хай ва кадоме шумо агар ки ҳамин кӯча ки маълум набоша ки нафаҳмида бошен, агар ки маъқултон боша занг захдатон аниқда мегиред. якхонага квартира дӯстони азиз дар якум ошуна қарор дорад 24 квадрати метр аст ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам отдельни аст ва термис, телевизор, қолин ҳамин хеле чизо дорад. бо чизи чораш кард баъдон ремонтош хай ремонти хуб барои зиндаги кардан омода ҳай, наздикӣ шуда мағоза ҳамин хеле чизо ҳастай. бо нархи 205,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. аввал биёед мега квартира бинед чӣ хеле маъқултон боша мега, баъд дар назди квартира бо савдо мекунем. бисёри баъд не камтари дига арзонам мешавад дӯстони азиз. баробар рақамошо мондага аст, метавонед ки дига маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. агар шумо ҳамин хел квартираи фурӯшии замини холӣ ёки хонаи тайёр ёки ягон мошин, мағоза чизе ки доштам барои реклама кардан, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо ватсап рӯй кунед. фурӯшда реклама менем, фақат лайка фаромӯш накунед.
Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатӣ аз саддусуни азиз хонаи заминӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар тарафҳои деҳаи Чашмасор гуфтагааст, яъне ки деҳаи Бешбулоқ. Ҳамин хел маълумот аст тарафҳои насоси 5 гуфтагааст, бадоне ки насос ҳамин хел маълумот аст. خب محصولات زمینشون 5 سوتی زمین است که 4 در خانه کرده، خانه باغشتی پختکتی ریموتی زمونه و یک تا کلیدور بانیا آشخانه، یعنی که همه خیلی هسته. گردی خانه خیلی قشنگ است که خش محکم در اختیار میوه دهنده، یعنی که خانه پروژه زمونه کرده، پروژه زور است میگه صاحبشون، یعنی که در زمستون میگه گرما میگه، یعنی همش قاعدوی خانه تق پاس و سرتیفیکات همش میگه دارد، یعنی که با ورمینکا، یعنی که عدل نمیگه خانه با فوندامنت ریختگی هم دارد، یعنی که این طرفش میگه فوندامنتو هست. برادران عزیز خیلی با اگه که خود نفهمید با انیق کده از صاحبی همین خانه میگیرین. با نرخ 250,000 سومانی فروخته میشود که باز میگه سودا و معاملهش در نزد همین خانه فقط آدمانی خریدار ده. اول ببینید میگه بعد سوداش میکنه، میگه خانه سطح ریموتش همش تایوره که فقط بدون زندگی میکنین. معلومات دیگه معلومات چگونه فقط لایکتون موندن گیرین. کвартира фурӯшии навбатӣ аз саддусуни азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қурғонтепа гуфтагӣ аст, яъне ки квартира сентрда пеши сомонӣ, яъне ки донишгоҳ да мега наздик ай, лаби роҳ да ки ҷои нағз аст. бардон азиз ҳамаш наздик ай. духонага квартира аз саддусуни азиз дар панҷум ошуна қарор дорад, 35 квадрати метр аст ки обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер ҳамаш қоидави ремонти нағз мега барои зиндагӣ кардан, яъне мувофиқ, яъне ки ҷош ҷои беҳтара мега ҷои зур аст ки ҳама чизои лозими наздикӣ шуда ҳастай, яъне ки сомонӣ, донишгоҳ, мактаб, пактаб ҳамаш чизо ҳастай. با نرخ 195,000 سومانی فروخته میشود که باز میگه سودا و معامله دارد. بردارم با کدام شما گرام خیلی کوارتیر لازم است مرامت رقمش موندگی میتونید که دیگه معلومات چگیرین از خودشون باز میگه سودا میکنیم. دوستان اگر شما همین خیلی که داشته باشید خانه فروشی برای رکلام کردن، البته که روی کنیم ما در ویدیو آینده رنگی نمی اکوا همش رکلام کردن میپردازیم. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر وحده در کوچه خراسان 22 گفتگی است، کوچه خراسان 22. همین خیلی معلومات سبادان از که خیلی کدومش نفهمید خودتون انیق کده میگیرین. یک خانگاه کوارتیر که دوستان عزیز که درونش کلا میگه رنگ دو خانگاهش کدگی، یعنی که در دویم اوشنا قرار دارد 45 کوادرات متر است که اوبسفه دارد، آشخانه، حاجتخانه، حمام، کانسانر، کوخنی گارنیتور، یعنی که با همه شرطش مهم است. 45 کوادرات که دو خانگاهش کدگی هم که در دویم اوشنا قرار دارد. با نرخ 235,000 سومانی فروخته میشود که باز میگه ارزان و معاملهش میگه در نزدیک کوارتیر میکنیم. کوارتیر میگه ریموت زمانوی کدگی است، کوچه خراسان گفتگی است، یعنی که شهر وحدت. با کدام بردارید که از شهر وحدت خیلی کوارتیر سراغ کده بودن، اگر که همین واریانتشون باشون موافق باشد مرامت رقمشون در پایین ویدیو است که میتونیم پورا کده دیگه معلومات از همین رقم‌ها گیرن. همین ویدیو نوار ما دوستان عزیز که در این موتور واسط پادیسا کنیم همین سیلکاش همین، یعنی که پادیسا کنیم خیلی کاری خوب میشه. رحمت برای دستگیرتون چی خونه که باشون در کار است، البته نه این سری ما در ویدیو آینده پیشکشش ما میکنیم خونه‌های گفتگیتون. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر خوجان گفتگی است، صاحبشون که 28 میکرورایون دا میگه لابی روح ده، یعنی که شهر خوجان 28 میکرورایون دا قرار دارد. یک خانگاه کوارتیر که نکی میگه دو خانگاهش کدگی میگه صاحبشون در چهارم اوشناش قرار دارد، 37 کوادرات متر است که اوبسوی دارد، آشخانه، حاجتخانه، حمام، تمیز، کانسانر، تلویزیون، یعنی که میگه کوارتیر میگه با چیزی چوراش کتی میفروشه، میگه یعنی که خطش میگه چیزی هست همین، یعنی که با چیزی چوراش میفروشیم سراش میگه سوم دار کنیم. با نرخ 182,000 سومانی فروخته میشود که باز میگه کمتر دیگه معامله و سودا میکنیم. خانه میگه ریمونت زمانوی 100% فقط برای آدمانی زندگی میکردگی تیار است. بردارم با کدام شما گرام خیلی کوارتیر ارزان از شهر خوجان لازم باشد مرامت رقمش موندگی است، میتونید که پورا کده دیگه معلومات بگیرین. اگر شما خیلی خواهید داشته باشید اگر خانه فروشی کوارتیر از زمین ماشین یا که گاو برای فروختن روی کنید فروش در رکلام دادیم. این بود 12 خانه فروشی ما تا ویدیو آینده. خدا نگهدار همه شما.